салом алайкум бародарон ва хоҳарон. шумо дар канали Омехта-Блог ТВ қарор доред. оё шумо медонистед ки аз рӯи хол тақдири одамро муайян карда мешавад? бале, ба фикрам намедонистед. хуб, агар фаҳмидан хоҳед ки холҳои дар баданатон мавҷуд буданд ба шумо хушбахтӣ меорад ё бадбахтӣ, пас видеоро то охир тамошо кунед. аз қадим олимон тадқиқот карда баромаданд ки аз рӯи хол метавон тақдири одамро муайян намуд. холҳои модарзодро на ҳама тадқиқотчиён нишони хушбахтӣ мешуморанд. онро пайғоми нохушӣ низ тавсир доданд. акнун биёед меомӯзем навиштаҳои илмӣ ва таҷрибавиро ки одамон дар тӯли солҳои зиёд кашф намуданд. агар ки шумо омода бошед, пас шурӯъ мекунем. агар хол дар байни мӯй пинҳон бошад. агар хол дар байни мӯйҳо пинҳон бошад, он нишони боигарӣ ва дарозумрии соҳиби он мебошад. холҳои намоён ё ба истилоҳ светлие родинги барои соҳибонашон хушбахтӣ меоранд, мегӯянд дар байни мардум. вале бояд дар назар дошт ки шакли он чӣ гуна аст. чунин мешуморанд ки агар дар хол мӯй сабзида бошад, ин нишони бадбахтист ва онро бояд тавассути ҷарроҳӣ гиранд. агар хол дар пешона бошад. агар ин хол дар тарафи рости пешона аст, нишони шаъну обрӯ мебошад. ва агар хол дар тарафи чапи пешона бошад, соҳиби он аз кампули азият мекашад. агар хол дар мобайни пешона бошад, дар муҳаббат ҳамеша бурд мекунад ва хушбахт мешавад. агар хол дар чакаи рост ва ё аброи рост бошад, соҳиби он хеле барвақт издивоҷ менамояд ва хушбахт мешавад. агар дар тарафи чапи абрӯ ё чакаи сар бошад, дер издивоҷ менамояд ва чандон хушбахт намешавад. агар хол дар гӯш бошад. агар хол дар гӯш бошад, нишони он аст ки соҳиби хол шахси боқудрат аст ва масъалаи мушкилу ҳалноталаб дар зиндагии ӯ нест. зиндагии ҳамвору бобарор мегузаронад. агар хол дар бари рӯи рост бошад, нишонии он аст ки соҳиби холро азоби сахти ишқ интизор аст. агар дар тарафи чапи рӯи хол бошад, соҳиби холро барорҳои зиндагӣ ҳаст, вале дар ҳалли ҳама масъалаҳо мушкили ӯро ҳамроҳӣ мекунад, бо азобу мушкили масъалаҳояшро ҳал менамояд. агар хол дар назди бинӣ бошад. агар хол дар назди бинӣ бошад, соҳиби он саломатии суст доштаанд, ҳамеша дар гирифтани мансаб мушкилӣ мекашад ё дар ҳаракатҳои сиёсӣ бебарорӣ мебинад. агар хол дар нӯги бинӣ ҷойгир бошад. агар хол дар нӯги бинӣ бошад, соҳиби он ҳамеша пулу чиз гум мекунад. дар бахт ва зиндагӣ бебарор аст, заҳматҳояш бенатиҷа мебошанд. агар хол дар лаб бошад. агар хол дар лаб бошад, соҳиби он хушҳолу хандонрӯ ва чақчақӣ мебошад. шахсони дар лабашон хол дошта ҷамъ намудани чизу молро дӯст медоранд. онҳо дӯст намедоранд ки масъулияти зиёдро низ ба гардан бигиранд. агар хол дар болои лаби зан бошад, ӯ нисбати дигарон зиёдтар соҳиби назокати занона ва дар назди мард нозҳои зиёд низ менамояд. агар хол дар поёни лаб бошад, нишони он аст ки соҳиби он ҳамеша пинҳонӣ ишқварзӣ менамояд. ӯ ҳамеша ошиқ аст ва шиори зиндагиаш чунин аст: ҳама чизро барои худам. агар хол дар маркази манаҳ бошад, нишони он аст ки соҳиби он дар байни мардум мӯътабару муаззам ва соҳибеҳтиром мегардад. агар хол дар ҷоғи чап бошад, нишонии бадии саломатии соҳибашу ҳаёти бенизоми ӯст. агар хол дар бари гардан бошад, нишони зиндагӣ начандон осон аст. агар хол дар байни гардан аз ҷониби пеш бошад, нишони он аст ки соҳиби он ҳамеша соҳиби вазифаҳои воломақом мегардад, ки аз шодии худро гум мекунад ва ҳама чизро ба осонӣ ба даст меорад. агар хол дар синаи рост бошад, соҳибони он дар баҳри зиндагӣ гоҳ бобарор асту гоҳ бебарор. тамоми зиндагӣ меафтанду боз мехезанд. агар хол дар синаи чап бошад, нишони он аст ки соҳиби он дилкушод, ором, дилсӯз, адолатпараст ва бекина мебошад. агар хол дар камар ё қабурғаҳо бошад,
нишони он аст ки қисмат ба ӯ бачаҳои зиёдро тақдим менамояд. агар хол чӣ қадре калон бошад, ҳамон андоза сербачаю серавлод хоҳад шуд. агар хол дар китф бошад, нишони бобарорӣ, меҳнатдӯстӣ ва боқудратист. ана бародарон ва хоҳарон, ҳамааш ҳамин буд. канӣ биёед ин гуфтаҳои одамони қадимиро месанҷем ки рост аст ё дурӯғ, ва дар комментария нависед ки оё ин гуфтаҳо тақдири холҳои бадани шуморо дуруст гуфтанд ё не. агар моро дастгирӣ кардан хоҳед, ба канали мо обуна шавед ва лайкро зер кунед. боқии ҳама дар амони худо бошед. хайр.